доимо во мехӯрам ки вақте ки ҳамин бисёр одамо мехоҳанд ки фақат шумо ҷиҳати мусбати вайҳоро гап задед, фақат шумо ҷои хубиша гӯед, ҷои нарзиша гӯед. Не ки ҳар як инсон як камбудишам ҳаст. тамоми инсон бекамбудӣ намешавад ку мо худованд нестем, мо фариштаҳо нестем, мо камбудиам дорем. Не ки ҳар як инсон агар 3-4 хубиш бошад ё 5 хубиш бошад, 1-2 характери ёки хислатое дорад ки ҳамон чизи манфии ҳавай ҳастанд. нигоҳ кунед, агар шумо дар назди шумо биёям кастони бурик хушрӯхати, манам либоси зебо, кастони бурик хушрӯ, не ки дар ҳамин ягон ҷои ҳамин кастон даридагӣ бошад ё чӣ бошад, чиркин шудагӣ бошад. Ман ҳамиҷо бигӯям, ман ҳамиҷош бигӯям чиркин шудагӣ бошад, чирк бошад. Шумо чашматон сраза кастоми зебоа намебинад, кастоми қимата намебинад. ҳамин диққататон ҳамон чирк бамерад, ҳамон чизи нодоро бамерад. Ман ҳам пишти мо ба экрани сафед. Агар шумо ҳозир ҳамиҷ бадаред, ман экрана чашматон намебинад. Шумо чиз мебинед. Агар дар экран ё хатти сиёҳ бошад, ягон чи бошад, чашматон ба мо хатти сиёҳ зада меистад. Бисёртар. Ин чӣ гуфтани гапам? Шахсияти шумо, маърифати шумо ба пеш меравад ҳамон вақте ки шумо аз ҷиҳати гандагии худатон даст кашидан метавонед. Мана мисол вақте ки як кас шумо ба конструктивни критика мекунад, чӣ гуфта конструктивни критика? Вақте ки шумо як хатогитонро нишон медиҳад, қабул кунед. ҳамон хатогие ки нишон медиҳад кас қабул кардана ёд гиред. чунки ки дӯст дар чашми шумо мегӯяд, дӯст дар рӯи шумо мегӯяд. душман бошад, рӯатон ба шумо таъриф мекунад, паштатон ғайбат мекунад, ганда мекунад. Барои ҳамон вақте ки як кас шумо ба ҳамин конструктивни критика меонрусо, ин чӣ гуфта хатои шумо ки дар ҳақиқат дар асл ҳавай ҳаст. қарор кунед, қабул кунед, принцип накунед, принсипҳои хушку холӣ накунед, номусҳои хушку холӣ ҳеҷ ки ба дар кор нест. қабул кунед. вақте ки шумо қабул кардед, шумо доно мешавед, ба фаҳм мешавед, аз хатоиҳотон даст кашед. ҳамин қадар ақлатон пурра шуда рафтан мегирад. Ман бисёр олиморо дидам, бисёр илмдоро одаморо дидам. Не ки одамое ки хатоиша нишон тед ки қабул мекардагӣ хеле кам аст бачаҳо. Микеланҷело беҳтарин ҳайкалсоз. Микеланҷело дар дунё аввал пешшудагӣ одам нест. Микеланҷело анакун Ватикан ба манан дигар ҷоҳо ба ман бисёр аргаштагӣ, Рим ба беҳтарин Микеланҷело, беҳтарин манами ҳайкалое ки мебинед, ино ҳамон Микеланҷело Салвадор Далӣ манамин ҳастанд. ҳамҷо якум дар дунё Микеланҷело меистад. вақте ки Микеланҷело мепурсанд ки ту чӣ хел ҳамин чиза кардана ёд гирифтӣ, ин хел скулптуре, ту ҳастин ҳайкалсоз бақувват шудӣ ки мегӯӣ ки ҳамин кардагӣ, ҳамин искусстве ки ту ҳозир кардагӣ ранги зинда метавад, ҳамин хел зебо метавад. медонед чӣ гуфтагӣ? гуфтагӣ ки ман вақте ки ҳамин дар майнаи сарам ҳамон нақшаи ҳамон ҳайкале ки месозам, ҳайкал як санги яклухтӣ аст. ҳамин сангпора мегирам, сангпораи яклухтӣ. ба ман ҳамин теша мегираму варқати исканақати аста нодаркориша канда партофтан мегирам. вақте ки ман ҳар боре ки нодаркория канда партофтан мегирам, аста идеални чӣ мемонад. инсон ҳамин ҳамин агар ки инсон ҳаме камбудиша аста гирифта партед, ҳамин инсон фаришта баре метавад. вақте ки шумо ягон инсони дигарро мебинед ки доно метавад ё ки тавоно метавад, ман гуфтамонам шумо ки вая бузург кардагӣ аст ҳамон чизе ки анамон камбудӣ вая ҷиҳатҳои манфии вая ҳавая ақлаш пурра шуда, ҳаваё даст кашидан ба зӯраш расид. тавоно он одаме нест ки дигарро як мушт занад. тавоно одаме нест ки болои дигарро зӯрӣ кунад. тавоно он одаме аст ки худаш ба ғолиб аст. аболои нафсаш ғолиб аст. анакун аболои тарсаш ғолиб аст. худаш ба ғолибият дорад. тавоно шавед. тавоно ки шудед аз болои худатон, тамом баъд шумо ҳам пулдор мешавед, ҳам маърифат пайдо мекунед, ҳам обрӯ пайдо мекунед. ба кадом мақсади ин суханҳоро гуфтам? ба он мақсаде ки шумо бояд ки дилатон кушода бошад, ки ақлатон пурра шавад, ки вақте ки як кас шумо ба конструктивни ягон хел критика, ягон хатоитонро нишон медиҳад, ҳавар қабул кунед. анакун критика ду намуд мешавад. якташ конструктив, то есть по факту як чизе ки ҷо дорад. анакун бо як намуди дигар критика аз бахилӣ мешавад. ана одамое ки бахилӣ шумо ба як чи мегӯ ва як гапаша гӯш накунед. кори худатонро карда рафтан гиред. анакун чи фалсафаи замин истифода баред. вақте ки мебинед ки критикаи шумо ба
ба хеле истифода мебарад, мо ина мегӯем русӣ ба кусачая критика. Анакон вай гӯш накунед. Чӣ ба нигоҳ кунед? Замин чӣ кор мекунад? Фалсафаи замин истифода баред. Замин нигоҳ кунед. Замин ҳама қадар бузург аст, дар таги пои одамо ҳаст. Дар таги пои одамо ҳаст. Одамо онҷо мусор мепартон, одамо ҳаме ахлод мепартон, ҳаме гандагиҳошона мепартон, почак мезананд, дар болаш туф мекунанд. Неки аз замин гул мебарояд. диққат карда гӯш кунед. Неки аз замин гул мебарад. Сарфи назар ки дар бораи шумо чӣ мегӯяд? Сарфи назар ки дар бораи шумо чӣ хел фикр мекунад? Сарфи назар ки дар бораи шумо ганда мегӯяд, хуб мегӯяд, бад мегӯяд. Аҳама важнитарин аст ки шумо дар бораи дигарро чӣ мегӯед? Шумо дар бораи дигарро чӣ хел фикрона доред? Чӣ хел гуфтор доред? Пиндори нек, гуфтори нек, кирдори нек. Пиндори нек аста-аста гуфтори нек ба мебиёрад. Гуфтори нек аста-аста кирдору рафтори нек ба мебиёрад. Обод бошед.